камоли хуҷандӣ. камолиддин масъуди хуҷандӣ дар соли 1321 дар шаҳри хуҷанд дида ба ҷаҳон кушодааст. ҷавонияш дар задгоҳаш гузашта ва маълумоти ибтидоиро низ дар он ҷо омӯхтааст. сипас таҳсили улумро дар шаҳрҳои самарқанду шош давом додааст. вай дар ҳузури устодон аз китоби машҳури сакои мифтоҳ ки дар он айём асоси таълими забон ва адабиёт ба шумор мерафт, алкашофи замахшарӣ, матолеъ, мисбоҳ ва ғайра дарс омӯхтааст. камол яке аз донишмандони бузурги замони худ буд. камоли хуҷандӣ пас аз сафари ҳаҷ ба Макка дар шаҳри Табриз монд ва дигар ба зодгоҳаш барнагашт. вай дар Табриз зиндагии ороме ёфта ва вопасин рӯзҳояшро низ дар ин шаҳр гузаронидааст. ба дастури султон Увайс барои шоир дар доманаи хушбоду ҳавои Волёнкӯҳ хона ва боғ сохта шуд ва хонагиҳои камоли хуҷандӣ маҷлисгоҳи шоирону орифон шуд. шайх камоли хуҷандӣ ҳангоми тохтутози тухтамишхон ба Табриз ҳамроҳ бо дигар асирону ғаниматҳо ба шаҳри Сарой бурда шуд ва 4 сол дар он шаҳр монд. асорату ғурбатро бо ёди Табризу дӯстони табризиаш ба сар бурд ва ниҳоят дубора ба Табриз баргашт. камоли хуҷандӣ соли 1401 дар Табриз даргузашт ва дар боғаш ба хок супурда шуд. дар канори оромгоҳаш нигоргарон Камолиддини Беҳзод ва Султон Муҳаммад Наққош ва шоирон Машрабӣ Шервонӣ ва Тӯсӣ низ хобиданд. хуҷанд зодгоҳи Камол, шоири эронӣ ки шаҳрест дар канори руди Сайҳун дар сарзамини таърихии Мовараунаҳр, ҳамон шаҳр ки юнониён онро Александрошото меномиданд ва дар иттиҳоди ҷамоҳири шӯравии собиқ Сватиобод ном гирифта буд. имрӯз ҷамъияте наздик ба 140 000 нафар дорад. дар садаи 14 мусофирон масофати Хуҷанд то Самарқанд, пойтахти императории Темурлангро бо шутур 10 рӯза мепаймуданд. ба навиштаи ҷомӣ дар Нафаҳот ул-Унс, Камол соли чанд аз ҷавониро дар шаҳри Шуш дар Ӯзбекистони кунунӣ дар маҳзари орифе бо номи Шайх Хоҷа Убайдуллоҳ ки аз ӯ донистаҳо чандон нест ба шогирдӣ гузаронид. аммо манобеи мӯътабари дигар чун Равзот ул-Ҷинон таълифи Ҳофиз Ҳусайни Карбалоии Табризӣ машҳур ба Ибни Карбалоӣ ишорае ба ин шаҳр ё ошноии Камол бо Хоҷа Убайдуллоҳ накарданд. аммо Ибни Карбалоӣ ки ҳеҷ гоҳ аволими рӯҳиро дар зиндагии орифон нодида намегирад, ба достони дигаре дар ин маврид ишора кардааст. ҳазрати Маҳмудӣ адомаллоҳу баракотиҳи фармуданд ки ҳазрати Махдуми Муқаддас Қуддиса сирруҳу мефармуданд ки ҳазрати Шайх Камол дар авоили ҳол ки дар Хуҷанд ташриф доштаанд, ба риёзоту муҷоҳадаи тамом ба сар мебурданд ва эшонро ҳолоти ғар рӯй намуда буда ва падари эшонро ҳамин як писар буда ва мехостанд ки вайро кадхудо созанд. мушорон илайҳиро чандон рағбате ба он намуда, то ин ки ба воситаи иброму илҳоҳи падар розӣ гаштанд ва духтар ба никоҳи эшон дароварданд, то дар шаби зифоф ба расми маъҳуд пеши завҷаи худ рафтанд. соли 1996 пайкараи Камоли Хуҷандӣ дар шаҳри Хуҷанд гузошта шудааст. собиқ театри давлатии мусиқии масакавӣ ба номи Александр Сергеевич Пушкин дар шаҳри Хуҷанд баъд аз соҳиб гардидан ба истиқлолияти Тоҷикистон ба номи театри давлатии мусиқии масакавӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ иваз карда шудааст. боғи навсозишшудаи фарҳангии фароғатӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ бо пайкараи ӯ, мақбара ва хонаю чорбуғи рамзӣ ин шоири ширинкаломи тоҷик дар шаҳри Хуҷанд 21 марти соли 2015 ифтитоҳ ёфт.